Так, портери навбати вагон 2010, CRD 126, 818 64 94, 96 ҳазор гуфтасем, боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Хуб, намуди обшивки тарафи шофёр, мана ду электропакет, центрозамок, переключатель ва ачоқ вайш кор кунӣ, сон кор мекунад, включать кунӣ ключа. Так, спальникаш ҳаст, намудои потолок. Так, намудои потолок инҷо че нишон додааст? 162 ҳазорта нишон додааст. Намудои приборро, обогрев сидения, обогрев боковинка, кондиционераш айби нестме? Кондиораш нест, кондиционер нест, печка ҳаст. Печка ҳаст. Так, намудои баллон, намудои баллонои пушт, намудои баллонои пушт, намудои борт, намудои борт, намудои борти пушт. Гули қоқ шуд. Так, намудои баллони пушт, намудои обшивки тарафи пассажирный. Хай, мана намудои торпеда, намудои торпеда, мана намудои потолок. Аз бояд маълумоташо такрор кунем. Так, вагон 2010, CRD 126, 818 64 96, 96 ҳазор гуфтасем, бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Хуб, рафтем портери дигар.